дар кушодашавии иншооти таъиноташон гуногун аз ҷумла маркази касбомӯзӣ, меҳмонхона, чойхона, сартарошхона ва дорухона дар ҷамоати шаҳраки ба номи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Шаҳри Нав намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ иштирок намуда қайд намуданд, ки тибқи амри президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ дар ноҳияи Шаҳри Нав ва ҷамоати шаҳраки он нақша чорабиниҳо таҳия гардида барои амалӣ намудани онҳо тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. То соли 2021 дар ноҳия сохтмони беш аз 200 иншоот аз ҷумла бунёди муассисаҳои таълимию тиббӣ ва фарҳангию варзишӣ, марказҳои савдо, хонаҳои истиқоматӣ ва хиёбонҳои фароғатӣ ба истифода дода мешаванд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон 43 иншооти ҷашнӣ ба қайд гирифта шудааст. аз ҳисоби соҳибкорони ҷамоати шаҳрак то ба имрӯз 25 иншоот ба истифода дода шуда, 14 иншооти дигар дар арафаи иҷрошавӣ. имрӯз чӣ хеле ки мебинед бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкор Олимов Ҷамшед тасмим гирифтанд, ки як мағозаи хӯрока, дорухона, меҳмонхона ба истифода дода ҳусни деҳотро боз ҳам зебову мардумро хушҳол гардонад. طولی چند سال آخر در جامعات و دهات ناحیه شهر نو شماره کارخانه‌های استحصالی و مرکزهای خدمترسانی افزوده است که با استفاده دادن آنها جایهای نوی دائمی کاری برای ساکنان محل تشکیل می‌شوند. مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه در یک جایگی با صاحبکاران محل مقصد دارند جهت بهتر کردن خدمترسانی ساحه اجتماعی من بعد نیز کارهای سازندگی و بنیادکاری را ادامه دهند. با مناسبت 30 سالگی استقلالیت تاجیکستان تصمیم گرفتیم که همچون صاحبکار یک بنای زمانوی از دو آشیانه عبارت بوده. در قسم یکمی آن که تست تیار، مغازه، داروخانه، مهمانخانه، سرتراشخانه که عبارت است با استفاده دهیم. ما صاحبکاران برای زیاد نمودن جای کاری حرکت داریم که جای کاری را زیاد کنیم. همچون صاحبکار یک سهم خود را برای آبادانی دهمان گذاریم. ساکنان ناحیه شهر نو نقشه دارند که جشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با آمادگی همه‌طرفه و دستاوردهای ارزنده استقبال گیرند.